салому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод тинҷасен. хуш омадед ба канали Бухтар Сити. бародарони азиз, мо навор мекунем дар сарғанаҷини нозоида якум номери як. мо бародарони азиз 6 моҳа боло биғизай, 7 моҳа гуфта харидем, 6 моҳа болотар биғизай мегем. ғаноҷин беҳад ғаноҷина ки масъалаи аҳлиш аҳлай, ҳамаи шароитош хубанд, ҳамаш ҳозир баҳри шумо пешкаш мекунем, навор мекунем, тамошо кунед, бибинед. бародари баҳри ҳамин моло яктаи лайка дареғ надоре. масъалаи ҳозир синаи мола нишон метем, тамошо кунед. як тафош чочакҳои хуб дора, халтасинаи хубам дора бародарони азиз. ина хуш тамошо кунед, чочои ғавсаки хуб дора бародарони азиз. ғанаҷин бародарони азиз, якумги биғиз, дуюмгиш қисира худороси, ғанаҷини дуюмгишам беҳад ғанаҷинаки фасонай. бародарони азиз, моло қарор доранд дар шаҳри Бохта, собиқ номи Қурғонтепа. рақамои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамо имо ватсап ҳаст, метавонед занг бизанед, бипурсед. метавонед касоне ки ба шаҳри Бухта қарибанд биёнд дар хона айпешӣ бибинанд. бародарони азиз, ғанаҷини биғиз як бор пеш бикаш. чо шуд? ина тамошо кунед бародарони азиз, масъалаи синаша халтасинаи хуби хубам дора, бовар кунед. синаи хуби хуб дора. бикаш як бор дигар пештар бикаш. тамошо кунед бародарони азиз, синаш синаи хуби хуба. тоб тибиё. ина як бор хуш шуд. раҳгарди ҳамаша гуфт гапо хадавои мола бибинед. беҳтарин стойкаи хубам дора. беҳад молаки базеба бародарони азиз. иншоалло ки каселам ки мол куна, имо залал намемонад. як бор дигар бинед. бародарони азиз, ҳамин ғанаҷин нав якта дандони калон парста, якта, дуюмги шоли ҷош да, якта партофта ҳоли набаровардасташ. худаш гусала то зоиданша 3-4 моҳи дигар да бародарони азиз, ҳамин мол бо камтар қад мекаша, гузбалатарам мешава. моли наза, иншоалло касе ки харидорӣ ам куна, ин зарар намекунад. бародарони азиз, нархи ҳамин мол, нархи мол бародарони азиз 13300 сомонӣ муомила дорад. баланд намегем бародарони азиз. худо рост мо баланд гуфтан харидем, пас мегем мефурӯшем. не ки муомила касе муомила кунад, иншоалло муомилаи хуб мекунем. дастафкашам ҳаст бародарони азиз. мола савдо шуд шуд, дастафкаш ҳисоби канали мо бародар аст ройгон. не як бор дигар хушро тамошо кунем, мегзарем ба рақами 2. ба ғанаҷине ки қисираи ғанаҷини қисираам беҳтарин мола. ина бародарони азиз, ҳамаша тамошо кунед. мол молаки хуби хуба. подписчикони азиз, рақами номери 2. бародарони азиз, ғанаҷин рақами 2. нозоида ғанаҷин беҳтарина беҳтариноша. иншоалло касерам ки мол куна, ай мол залал намини, стойкаи хуб дора, халтасинаи хуб дора, чочи пари хуби аҷоибо дора. хушро тамошо кунед бародарони азиз, камтар маълумот тем дар бораи мол. иншоалло ки беҳтарина беҳтариноша. стойкаи молаби гарданаби ранги биқаи фигураш. худо намехоҳад ки ғанаҷиниш кардастаганед, фигура ҳамаш ранги биқай. зоти хуба, иншоалло касе мол куна, раҳмата мега. дандони калон парчтаг нест, дандонош ҳамаш дандонои гусалакшай. худаш худо рости гусалай. ина хушро як бор тамошо кунед. пол пари хубам дора, чоч пари хубам дора, синаи хуб, халтасинаи хуб. касе ки мол куна, иншоалло ки залал намена. бародарони азиз, моло дар якҷоягирам савдо мешаванд, дар тоқагирам савдо мешаванд. ба рақамҳои гуфтем гузаштем 917 38 98 78. занг бизанед, харидорӣ кунед. дар рақамо имо ватсап ҳаст. моло дар якҷоягирам савдо мешаванд. бародаро муомилаи хуб доранд. бародарони азиз, нархи мол 12500 сомон муомилаи хуб дорад. иншоалло касе ки занг бизана, харидорӣ кунад, муомилаш муомилаи хубай, мол кунӣ, ай мол залал намемонад. як бор товушти. ина қафои мол ҷадман чӯчакҳои хушрӯ ҳам дорад. ина бародарони азиз, тамошо кунед. мол беҳад моли дарозӣ дар дароза. дарозӣ дар беҳад моли дароза. бародарони азиз, ина рахстани 3 метр сёмкаш кайса. иншоалло ки сар гардани хубам дора, калаи хушрӯ ҳам дора бародарони азиз. зеби мол кардана. бародарони азиз, занг бизанед, харидорӣ кунед. боз ҳам такрор мешавад, моло қарор доранд дар шаҳри Бухтар.
рақамои телефона гуфтем гузаштем, масалан нархнаоша гуфтем гузаштем. Занг бизанед, харидорӣ кунед. То наврҳои оянда, худоҳофиз.